салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони муҳтарам, мо як конкурс ташкил карда будем. Яъне дар ин конкурс мо чизҳои худо пешниҳод мекунем барои фурӯш. Касоне ки аз мо мехаранд, дар охир ҳамон касоне ки аз мо хариданд, рақамҳои телефоншонро менависем ва дар охир ҳамон рақамҳои телефонро қуръа мепартоем. касе ки номаш баромад соҳиби тӯҳфа мешавад. Якум ҷо 50,000, дуюм ҷо 10,000, сеюму чорум қуръони ручка. ва дар ин ҷо мо атрҳо дорем. Атрҳое ки дар даруни якта 6та дора, дар даруни як коробка 6 дона дора. Ҳар як донаи ҳамин 200 рубла, яъне 6та дора. ва касоне ки қуввати тавонои 500, 600, 1000 надоранд, метавонанд ки 6 нафар ҷамъ шаванд, якта ҳамина бихаранд. Мисол шояд агар тӯҳфа ки баромад, номи як нафара менависем, аз ҳамун 6 нафар якташа менависем. иншоалло тӯҳфа баромад, 6 нафар тақсим мекунанд, мисол 200 рубли меғалта. иншоалло ки соҳиби атр мешаванд ва шояд ки тӯҳфа барояд. иншоалло аллоҳ донад, шояд соҳиби як тӯҳфа шаванд. дар ин ҷо атрҳои ширкати аҳмад дорем ки буш дар либос 6-7 рӯз дар либос мемона, 1700 рубл. ва ин атри рӯғанияй дар либос намешава, барое ки доғ мемона, фақат дар ҷасад истифода мешава, яъне дар бадан. ин барои мӯи сар, барои риш 6та дора дар дарунаш. як курс личени 6 донай барои 6 моҳ, барои 6 моҳа, яъне ҳар якташ барои як моҳ, ҳар яктаи ҳамин барои як моҳ. хоб як донаи ҳамин 450 рублай. як донаи ҳамин 450 рублай. хоб дар ин ҷо барои касоне ки шикоят доранд аз мисол ҳоҷатхона рафтан наметавонанд, ин барои сустав, барои мисол чизо банди даст, по ва дигар миён, дигар ҷоҳо шикоят доранд, бисёр аҷоибай ай чизҳои табиӣ истифода бурдагиай хубай иншоалло истифода бурда мешавад. хоб ин барои касоне ки яъне соҳиби ҳамсаранд, зан доранд, ё ин ки касоне ки шавҳар доранд, фарзанд доранд, беҳтарин чизай дар даруни якташ 20 то дору дорад. ин барои сулфа беҳтаринай. касе ки аз ҳамин харидааст, истифода бурдааст, иншоалло таоло ки ҳамин чиз аз нағз медонад. ва боз дар ин ҷо мо рӯғани моҳӣ дорем. хоб қистул ҳиндӣ дорем ки 110 таблетка дора. инҷа қистул ҳиндӣ 160 таблетка дора. барои паразит, кирмҳои даруни шикам, микробҳои даруни шикам 250 миллиграммаи рӯған. рӯғани чормағ барои мӯи сар, барои рехтани мӯи сар ва барои дига бисёр фоида дорад. ҳам хӯрда мешава, ҳам шакида мешава. ин барои хунукзадагӣ бисёр аҷоибай, аз рӯғанҳои табиӣ, аз рӯғанҳои табиӣ 250 миллиграмми. хоб ҳамаи ино 500 рублиянд, ҳамаи ино 500 рубланд. равон кардан аз моай, фақат шумо ному насаб менависед иншоалло таоло ва адреси худтона менависед. мо иншоалло таоло ки равон мекунем ба наздиктарин поштара. мисли ина бародар иншоалло харидагиай, фардо иншоалло равон карда мешавад. дар ана ҳамин хел пакетҳои пошта мо менависем ва равон мекунем ба шумо иншоалло. хуб касоне ки иншоалло хоҳишманданд, дар рақамҳои ватсап ҳаста, иншоалло дар ҳамон бинависен, занг бизанен, маслиҳат мекунем чӣ ба шумо дар кор
ай кадомаш дар кор, чӣ тавр равон кардан дар кор, ба куҷо равон кардан дар кор, дар бораи ҳамаи ин мо суҳбат мекунем. хуб, дар ин ҷо мешавад ки занона дар кор бошад. Агар занона ҳастай, иншоаллоҳ мардона ҳастай, қисмҳои ҳамин атурҳо беҳад бисёрай. Мешавад ки 6 то, мисол агар мардона дар кор бошад, 6 то ҳар намуд дар инҷо монем, 6 намуд бу, 6 намуд атр. Занонам ҳамун хел мешавад ки 6 намуд занона монем инҷа, ё ин ки 3 то занона монем, 3 то мардона монем, чӣ хел ки хоҳиши шумо бошад. як донаш 200 рубл, иншоаллоҳ 6 дона дорад. равон кардан аз тарафи мо, фақат шумо меред ва қабул мекунед, мегиред. хуб, тӯҳфаҳо чӣ тавре ки гуфтам, барои якум ҷо 50,000, барои дуюм ҷо 10,000, барои сеюму чорум қуръони ручка ки ҳар яктаи ҳамин 5-6,000 нарх дорад. иншоаллоҳ таоло агар Аллоҳи мутаол насиб кунад, соҳиби як чӣ мешем, иншоаллоҳ соҳиби як тӯҳфа мешем. акун ин аз насибу тақдири ҳар як каси моем. Мо намедонем ки соҳиби тӯҳфа кияй. хуб, касоне ки аз мо харидорӣ мекунанд, рақамҳои телефоншон менависем ва дар охир вақте ки мо фурӯхтем чизҳоро, қуръабардорӣ мекунем ва аз ҳамун ҷо мо ба нобат 4 та ном мегирем. 4 та ном мо мегирем. номи кадоме ки якум баромад 50,000 мегирад, номи дуюм одам 10,000 мегирад, сеюму чорум қуръони ручка мегирад ки қуръонои ручка ҳам қуръонои ручкаи хубанд. қуръонои ручкаи мо ана ҳаминоанд, иншоаллоҳ чанд намуданд. иншоаллоҳ таоло кадоме ки насибаш шавад аз ҳамин ном мегирад. агар касе ки аз қуръони ручка харидорӣ кунад, иншоаллоҳ таоло номаша 2 маротиба менависем. баъд ногуфта намонад, бародарои азиз, ки аз 500 боло бояд харидорӣ карда шавад, барои ин ки мо равон мекунем, раҳпулӣ меравад. яъне аз ҳар касе ки мо равон мекунем қариб 200-300 рубл мо дар почта метиҳем. барои ҳамин аз 500 боло қабул мешавад. ва масалан агар касе ки 1 то атр харид, 1 та менависем, агар 2 то харид, 2 то менависем. ё ин ки касе ки 2 то чиз харид, номаш 2 маротиба нависта мешавад, яъне 2 ҷо барош, барои ин ки ин 500 рубл, ин 500 рубл. 2 то харид агар 2 то, 3 то харид 3 то, 4 то харид 4, яъне 4 маротиба номаш нависта мешавад. ва касоне ки аз ин атурҳо мехаранд, аз ин атурҳо харидан, агар номи як нафар навишта мешавад. номи як нафар намешавад, яъне 6 нафар агар ҷамъ шудану як пачкара харидан, номи якташа менависем, тӯҳфа баромад, ҳамун 6 нафар тӯҳфаро байни якдигар чикор мекунанд, тақсим мекунанд, иншоаллоҳ. хуб, касоне ки қуръони ручка харидан, иншоаллоҳ таоло ки номаш 2 маротиба нависта мешавад. барои ин ки қуръони ручка нархаш зиёд аст, 6,500 аст. калони ин 6,500 аст, хурд мисли ин 6,000. ва баъдан касоне ки аз 2,000 рубл боло харидорӣ мекунанд аз мо, барошон скидка дорем, яъне маслиҳат мекунем, ягон нарх поён меоем. яъне мо ҳам барои шумо як осонӣ мекунем ва шумо ҳам барои мо як фоидае меоред. яъне аз он фоидае ки мо мебинем, иншоаллоҳ таоло мо бо касоне ки аз мо харидорӣ мекунанд, як миқдори ҳамун фоидаро тӯҳфа мекунем. ин қимор неста, ин ҳалола, алҳамдулиллоҳ, тиҷората. яъне аз чизҳое ки мефурӯшем, аз ҳамун фоида мо тӯҳфа мегузорем. ин қимор нест. қимор вақте мешавад ки одамо рақам мефурӯшанд, як коғаз дар рақам мефурӯшанд, як нафар пул метиҳад, дар иваз ҳеҷ чиз намегирад. қимор аст, ҳаром аст. мо алҳамдулиллоҳ ки чиз мефурӯшем,
و باز هم پول мондем тухфа ки ҳамон одаме ки аз мо мехарад яъне соҳиби як чиз шавад. ва касе ки соҳиби як чиз мешавад иншоалло вақте ки боз ягон чиз фурӯшем кӯшиш мекунад мехарад, яъне аз мо мехарад. ин шавқманд кардани клиентҳо мешавад. касоне ки аз мо мехаранд ҳамонҳоро мо шавқманд мекунем ки аз мо бихаранд ва аз ҳамон фоидае ки мо мебинем иншоалло бо шумо мо тақсим мекунем, яъне тӯҳфагузорӣ мекунем ва аз байни шумо иншоалло шояд касе соҳиби чизе шавад. рақамҳои телефон ҳаста, иншоалло таоло занг занем, бо рақамҳои телефон суҳбат мекунем, сари матлаб мебиёем ва иншоаллоҳу таоло вақте ки шумо харид кардед ё ҳамон рӯз ё ки фардош мо рафта чизҳои шуморо равон мекунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.